همه روزه با زبان‌های گوناگون دنیا برنامه‌های توجیکستان با تشبس‌های بین‌المللی در سیارات دولت پیشنهاد تشبسگاه و فتح فروغ صبح دانایی کتاب مقامات امنیت باید بیش از هر وقت دیگر هوشیار باشند. سیر و سیاحت برای صنعتی و کشاورزی و اجتماعی فروغ معرفت محبوب راهنمای ما جامعه تاجیکستان آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандаҳои азизу гиромӣ, барномаи иттилоотии ахборро бо муҳимтарин хабари гузоришҳои тоза аз студияи марказии телевизиони тоҷикистон манзуратон мегардонем. имрӯз дар шаҳри душанбе таҳти раёсати муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон раиси комиссияи ҷумҳуриявии озмун дилрабо мансурӣ ҷаласаи кории ҳайати комиссияи ҷумҳуриявии озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст баргузор гардид. заробиддин ширинов гузориш медиҳад. имрӯз дар шаҳри душанбе таҳти раёсати муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон раиси комиссияи ҷумҳуриявии озмун дилрабо мансурӣ ҷаласаи кории ҳайати комиссияи ҷумҳуриявии озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст ҷиҳати оғози даври сеюми озмун баргузор гардид. дар ҷаласа аъзоёни ҳайати комиссияи ҷумҳуриявӣ, муовинони раисони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғду Хатлон, шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ, масъулони вазорати маориф ва илм ва ҳайати ҳакамон тариқи ҳузурӣ ва маҷозӣ иштирок намуданд. зикр гардид ки озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст бо пешниҳоди хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз соли 2019 инҷониб ҳамасола доир гардида таи ин муддат ба як маъракаи муҳими фарҳангиву маърифатӣ ва оммавӣ табдил ёфтааст. мақсад аз доир намудани чунин озмунҳои ҷумҳуриявӣ бедор сохтани ҳуввияти миллӣ, тақвияти ҳисси ватандӯстӣ ва баландбардоштани маърифати хонандагону ҷавонон мебошад. гуфта шуд ки дар даври дуюми озмун ки дар сатҳи маҳаллӣ ва минтақавӣ баргузор гардид дар маҷмӯъ 58250 нафар иштирок намуда 3619 нафар ба даври сеюм роҳхат гирифтанд. таъкид гардид ки вазорати маориф ва илм якҷо бо мақомоти иҷроияи маҳаллӣ ва дигар сохторҳои дахлдор тамоми тадбирҳоро амалӣ намудааст ки даври сеюми озмун бо шаффофият ва дар фазои фарҳангиву илмӣ баргузор гардад. ҳамзамон аз рӯи 4 номинатсия доир шудани озмун ва ҷалби тоҷикони бурунмарзӣ як падидаи тоза ва шоёни таҳсин буда вазорати маориф ва илм дар ҳамкорӣ бо вазорати корҳои хориҷӣ ва дигар сохторҳои дахлдор тартиби иштирок тариқи маҷозиро барои ҳамдиёрони бурунмарзӣ таҳия ва мувофиқа кардаанд. дар интиҳо муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон раиси комиссияи ҷумҳуриявии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст тамоми сохтору мақомоти дахлдорро барои баргузор гардидани даври сеюм дар сатҳи баланд бо риояи принсипи шаффофият ва адолати баҳодиҳӣ даъват намуда дар сатҳи баланд баргузор гардидани чорабиниро таъкид намуд. зиёда аз 3 сола мешавад ки ҷумҳурии тоҷикистон дар роҳи бунёди ҷомеаи демокративу ҳуқуқбунёд гомҳои устувор мегузорад ва халқи тоҷик дар партави сиёсати пешгирифтаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба дастоварду музаффариятҳои беназир ноил мегардад. иброҳим Назуллозода шарҳи бештар медиҳад. мардуми шарафманди тоҷикистон моҳи сентябри соли равон ҷашни 34-умин солгарди рӯзи истиқлоли давлатиро бо шукӯҳи идона ва муаррифии дастовардҳои дар ин айём ба даст оварда истиқбол мегиранд. дар ин муддат ҷумҳурии тоҷикистон бо азму талошҳои ҳамешагии президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳама самтҳо ба дастовардҳои бузургу беназир ноил гардидааст. аз ҷумла дар соҳаи маорифу тандурустӣ, сайёҳӣ, меъморӣ, варзиш ва дигар соҳаҳо ба марҳилаи рушду пешрафт ворид гардида тадбирҳои ободониву созандагӣ вусъат ёфтанд. сатҳи зиндагии сокинон ба маротиб беҳтару хубтар гардидааст. имрӯз ҷумҳурии тоҷикистон барои расидан ба 4 ҳадафи стратегӣ раҳоӣ ёфтан аз бомбасти коммуникатсионӣ, таъмини истиқлолияти энергетикӣ, таъмини амнияти озуқаворӣ ва саноатикунонии мамлакат қадамҳои устувор гузошта истодааст.
соҳаи саноат ва инноватсия яке аз манбаъҳои муҳимтарини рушди минбаъдаи кишвар ба ҳисоб рафта, пешрафти он имкон медиҳад ки сарчашмаҳои иловагии даромади буҷети давлатӣ пайдо гардида барои аҳолӣ ҷойҳои нави корӣ фароҳам оварда шаванд. саноати тоҷикистон шашмоҳаи якуми соли равон. дар шашмоҳаи якуми соли равон дар тоҷикистон 218 корхонаи нави саноатӣ бо 3429 ҷойи нави корӣ ба истифода дода шуд. ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ ба маблағи 29 миллиону 617 ҳазор сомонӣ расид. суръати рушди воқеии истеҳсолот 24%-ро ташкил дод. ин нишондиҳандаҳо гувоҳӣ медиҳанд ки саноати кишвар ба суръати рушд фаро гирифта шудааст ва барои иқтисоди миллӣ нақши муҳим дорад. дар навбати худ рушди илму маориф калиди пешрафти ҳамаи соҳаҳо ва омили муҳимтарини таъмин намудани ояндаи босуботи давлат ва фардои босаодати ҷомеа ба ҳисоб меравад. муассисаҳои томактабӣ дар 6 моҳи соли 2025 дар 6 моҳи соли 2025 теъдоди муассисаҳои томактабӣ ба 757 адад расидааст. дар ин муассисаҳо 118392 кӯдак таълиму тарбия мегиранд. нисбат ба соли 2024 13 муассиса ва 4422 кӯдак зиёд мебошад. ин рақамҳо нишон медиҳанд ки системаи томактабӣ дар кишвар тавсея меёбад ва шумораи кӯдакон дар таҳсил афзоиш меёбад. соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ самти афзалиятноки сиёсати давлатии тоҷикистон ба ҳисоб рафта аз ҷониби ҳукумати мамлакат ҷиҳати таъмин намудани солимии аҳолӣ ва баланд бардоштани сифати хизматрасониҳои тиббӣ ҳамаи чораҳои зарурӣ амалӣ шуда истодаанд. кормандони муассисаҳои тандурустии тоҷикистон дар соли 2025 дар муассисаҳои тандурустӣ 22150 табиб кор мекунанд. ҳамзамон 63783 корманди миёнаи тиббӣ фаъолият доранд. нисбат ба соли 2024 ин нишондиҳандаҳо 2% афзоиш ёфтаанд. рушди соҳаи тандурустӣ бо афзоиши шумораи мутахассисон дар тоҷикистон идома дорад. яке аз самтҳои муҳими дастовардҳои замони соҳибистиқлолиро метавон ба соҳаи шаҳрсозӣ марбут донист. сохтумони 7 эстакадаи нав дар шаҳри душанбе оғоз мегардад. эстакадаҳо дар бурушҳои зерин сохта мешаванд. кӯчаи шерализода, хиёбони ҳофизи шерозӣ, буруши хиёбони ҳофизи шерозӣ, хиёбони саъдии шерозӣ бо кӯчаи қаҳоров, буруши кӯчаи назаршоев, кӯчаи айнӣ бо хиёбони саъдии шерозӣ, буруши хиёбони саъдии шерозӣ бо кӯчаи неъмат қарабоев, буруши кӯчаҳои қаҳоров бо абай, буруши кӯчаи қаҳоров бо хиёбони абдурахмони ҷомӣ, буруши кӯчаи қаҳоров бо кӯчаи ҷанубӣ. ин эстакадаҳо ба беҳбуди ҳаракати нақлиёт ва рушди инфраструктури шаҳри душанбе мусоидат хоҳанд кард. ҳар фарди комилҳуқуқи ҷумҳурии тоҷикистон имрӯз ифтихор аз истиқлолият ва фазои амну суботу ватани ободу озоди хеш мекунанд. моро месазад ки баҳри ҳифзи ин арзишҳои олӣ ва саҳмгузорӣ дар ободиву созандагии ин ватани маҳбуб пайваста талош намоем ва дарки масъулияти хештаншиносиро дар ниҳоди худ ва атрофиён бештар талқин намоем. иброҳим назлузода, баҳодур ҳасанзода барои барномаи ахбор. дар ҳошияи баргузории конфронси сеюми созмони милали муттаҳид оид ба ҳурӯи кишварҳои рӯ ба тараққӣ маҳсур дар хушкӣ ки рӯзи 5 август дар шаҳри авазаи туркманистон доир шуд, рӯзҳои фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷумҳурии туркманистон баргузор гардид. ҳамкорони мо дар ин хусус гузориш медиҳанд. ҷаҳони фарҳанги осиёи марказӣ ин гӯша намоишгоҳи санъату ҳунар ва дастовардҳои хоси тоҷикистон аст ки дар ростои баргузории конфронси сеюми созмони милали муттаҳид оид ба гурӯҳи кишварҳои рӯ ба тараққии маҳсур дар хушкӣ дар шаҳри авазаи туркманистон ороста шудааст. тадбири мазкур аз 5 то 8 моҳи равон идома карда дар доираи он бо мақсади таҳкими ҳамкорӣ ба муносибатҳои ҳасана байни халқиятҳо аз ҷумла тоҷикистону туркманистон ҳамоишу чорабиниҳои судманд доир гардид. баргузории рӯзҳои фарҳангии тоҷикистон дар
ин кишвар натиҷаи ҳамкориҳои мутақобилан судманди ду кишвари ба ҳам дӯст. Дар заминаи сиёсати бобарони сарони давлатҳо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти Туркманистон муҳтарам Сердар Бердимухамедов мебошад. фазои тоҷикона ва пурфану серранг рӯзҳои фарҳангии Осиёи марказиро барномаи аҳли ҳунару санъати Тоҷикистон ва намоиши дастовардҳои саноатии кишвари мо шукӯҳи хоса бахшид. аз таронаҳои классикии тоҷикӣ то рақсҳои анъанавии ҳунармандон дар ин ҷо на танҳо санъати саҳнавӣ балки ҳунарҳои мардумӣ ҳам муаррифӣ гардиданд. кандакорӣ, гулдузӣ ва албатта таомҳои миллӣ ба мисли оши палов, самбуса ва дигар хӯрокҳои хоси миллати тоҷик муаррифкунандаи анъаноти ин миллати кӯҳантамаддун ҳисобида мешуд. ҳамин гуна садои сурнаю карнай ва оҳангҳои мафтункунандаи фарҳангиёни Тоҷикистон фазои намоишгоҳи молҳои саноатии кишоварзии таомҳои миллӣ ва ҳунарҳои мардумии кишварҳои Осиёи марказӣ ва Озорбойҷонро шукӯҳу ҷалол бахшид. Таджики всегда очень красиво, очень благородно поступают со своими творческими, своими национальными обычаями, они всегда отличаются. Поэтому очень благодарны мы им, таджикской делегации, таджикской группы, творческой группы, таджикским артистам. Низкий поклон. дар ин ҷо ҳар як гӯша таърихи худро бозгӯ аст. таърихи мардуми меҳнатдӯст бо фарҳангу қадимӣ ва ҳунарманду соҳибистеъдод. дар растаи намоишгоҳи Тоҷикистон дар шаҳри Авазаи Туркманистон гӯшаи алоҳидаро дастовардҳои соҳаи саноат ва намунаи маҳсулоти истеҳсолгардидаи кишвари мо ташкил медод. бошандагон ва меҳмонони Туркманистон аз ин ҳама дидан карда ба маҳорати кадбонугӣ ва ҳунару истеъдоди табиии миллати тоҷик баҳои баланд доданд. Тоҷикистон бо фарҳанги бостонии худ на танҳо муаррифгари таърих аст, балки равзанест бар рӯи дӯстӣ ва ҳамбастагӣ дар минтақа ва ҷаҳон, таъкид намуданд иштирокдорони ин тадбири сатҳи баланд. бо ҷонибдорӣ аз сиёсати созандаи ҳукумати мамлакат ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ҳама шаҳру ноҳияҳои кишвар корҳои ободониву созандагӣ бо суръат идома дорад. дар ноҳияи Ёвон ба хотири сазовор истиқбол намудани ин санаи таърихӣ нақшаи чорабиниҳои созандагӣ таҳия шуда, кор дар ин самт бо нерӯи тоза ҷараён дорад. аз раванди корҳои ободонӣ дар ноҳияи Ёвон ҳамкоронамон гузориш омода карданд. дар асоси нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Ёвон ба истиқболи ҷашни таърихии миллат 35-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳия 561 бинои иншооти таъиноташон гуногун ба нақша гирифта шуда, то ин муддат 81 тои он мавриди истифодаи умум қарор дода шудааст. дар соли 2025 ки нақша 160 иншоот ба нақша гирифта шуда буд, 240 адад иншоотҳои таъиноти гуногун ба истифода дода шудааст ки ин баробари 150% нақшаи таъзиргаридаро дар бар мегирад. аз иншоотҳое ки дар соли 2025 ба истифода дода шудааст, ин ҳам бошад сохтмони муассисаҳои таълимӣ, сохтмони марказҳои савдову хизматрасонӣ, сохтмони бинои баланднишонаи истиқоматӣ дар ҳудуди ҷамъияти шаҳраки Ёвон ва таъмиру мунфаршкунии роҳҳои ҳудуди маҳаллии байни маҳаллии ҳудуди ҷамъиятҳои шаҳраку деҳоти ноҳия мебошад. аксарияти иншооти сохташаванда мутобиқ ба нақшаи генералӣ таррезӣ шуда бо сохту намои муосир бунёд гардида истодааст. биноҳои баландошиёнаи хуштарҳу замонавӣ ба симои зоҳирии ҷамъиятҳои шаҳраку деҳоти ноҳия намои диданиеро зам намуда, масъулон дар якҷоягӣ бо соҳибкорону шахсони саховатпеша ва ҳашари дастаҷамъонаи аҳолӣ тасмим гирифтанд ки тамоми маҳаллаҳои маркази маъмурии ноҳияро чароғон намуда дар сабзу хуррам гардонидани муҳити зист саҳми муносиби худро мегузоранд. ба роҳ мондани иқдомҳои созандагӣ на танҳо дар марказ, балки дар ҳар як маҳаллаву деҳоти ноҳия низ раванди тоза пайдо намудааст. соҳаи маориф ва илм ки самти афзалиятноки сиёсати давлатӣ дониста мешавад, ба рушди ин соҳа таваҷҷӯҳи зиёд равона мегардад. дар 7 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ 40 симхонаҳои иловагӣ барои 2500 нафар хона дар Дубай сохта ба истифода дода шуд. ҳамзамон бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ дар 12 муассисаҳои таълимӣ, дар 132 симхонаҳои таълимӣ ва инчунин дар 6 биноҳои дуошонаи таълимӣ сохта ба истифода дода шудааст.
ساکنان ناحیه یاوان به استقبال جشن پرافتخار ملی 35مین سالگرد استقلال دولتی آمادگی همه‌جانبه دیده هدف به آن روانه کردند که این جشن ملی را با دستاوردهای خوب و ارزنده استقبال نمایند. سمندر شایخ مصطفی نور محمد، ناحیه یاوان، اخبار. با مقصد جلب بیشتر نسل نورس به تحصیلات تا مکتبی در ناحیه کوهستان مسجد بنیاد 10 کودکستان به نقشه گرفته شده است. حالا کار در این سمت جریان داشته اکثرا در مرحله انجامیابی قرار دارند. همکاران ما در این خصوص گزارش می‌دهند. یکی از سمت‌های افزایش‌ناک سیاست اجتماعی حکومت جمهوری تاجیکستان رشد همه‌جانبه کودکان و مهیا نمودن شرایط مساعد برای تعلیم و تربیت آنها محسوب می‌یابد. با تشبث و دستگیری‌های بی‌واسطه پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در سراسر کشور ساختمان و با استفاده دادن مؤسسه‌های تا مکتبی از جمله مرکزهای انکشاف کودک با مرام ادامه دارد. در همین زمینه در ناحیه کوهستان مسجد نیز کارهای نظررس به اجرا رسانیده می‌شوند. تنها در سال جاری با مقصد آمادگی به سال نوی تحصیل و در دایره همکاری‌های سودمند دولت و بخش خصوصی بنیاد 10 مرکز انکشاف کودکان به نقشه گرفته شده کارهای ساختمانی با مرام ادامه دارند. انشاءات نو در دهه‌های اسیزی پایان، غزن، رنج، روگیف، روغ، ولیغون، دهمانوره، لنگر، پشکیف و سبق بنیاد می‌شوند. با استفاده دادن این مرکزها شماره کودکان سنی تا مکتبی از 3 تا 6 ساله که به مؤسسه‌های تعلیمی فرا گرفته می‌شوند به طور نظررس افزایش خواهند یافت. این زمان تعداد عمومی کودکان سنی تا مکتبی در ناحیه 2892 نفر بوده. با فعالیت مرکزهای تأسیس یافته 22.4% آنها به تعلیم فرا گرفته شدند. این نشان دهنده نسبت به همین دوره سال گذشته 15.4% زیاد است. از جمله کودکستان نوی که در دهه آبوردون که برای 80 نفر کودک پیش بینی شده است در مساحت 478 متر مربع با 8 صنفخانه و طرح معاصر ساخته شده 2 شانه خواهد بود. این زمان کارهای ساختمانی در این انشاءات مهم اجتماعی جریان داشته به نقشه گرفته شده است که آن تا جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان مورد استفاده قرار بگیرد. بنیاد چنین انشاءات تنها یک اقدام جداگانه نیست بلکه جزئی مهم استراتژی درازمدت کشور آید به تامین رشد استواری ساحه معارف، افزایش دسترسی کودکان به تحصیلات باصفت و تحکیم پایه‌های معرفتی جامعه میباشد. با راه‌اندازی چنین تشبس‌ها نه تنها مشکلات دسترسی کودکان دوردست‌ترین مناطق به تحصیل برطرف میشوند بلکه برای رشد کمال نسل نورس پایه‌های آینده ملت شرایط بهترین مهیا میگردند. این همه توجه خاصه از سیاست خردمندانه رهبریت عالی مملکت گواهی می‌دهد که معارف را پایه اساسی رشد دولت می‌دانند. در شهر حصار کارهای سازندگی و بنیادکاری رشد دارد. این همه آبادانی‌ها به خاطر استقبال از جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان روی دست گرفته شده. سهم ساکنان در این سمت ارزنده میباشد. گزارش خبرنگارانمان. در ادامه کارهای سازندگی و آبادانی ساکنان جماعت دهات به نام میرزا رضای شهر حصار برای از نوسازی قریب 1.5 کیلومتر راه محلی اقدام پیش کرده مورد عمل قرار دادند. منفرش‌کنی راه‌های بین کوچه‌های این دهه زمینه می‌گذارد تا ساکنان در شرایط بهتر و خوبتر زندگی نموده حرکت نقلیات به مشکلی صورت گیرد. موافق معلومات ساکنان دهه این راه ماشینگرد سالهای زیاد منفرش نشده بود. بعد عملی گردیدن این اقدام نیکوشایسته مشکلات ساکنان برطرف و سیمای دهه زیباتر گردانیده می شود. ضمن واخوری نمایندگان مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر حصار با ساکنان دهه ابراز گردید که این اقدام پیشگرفته باشندگان شایسته تحسین است. ساکنان با شکرگزاری از فضای صلح و امنیت و پشتیبانی از سیاست پیشگرفته رهبری دولت جهت باز هم وسعت دادن کارهای آبادانی در محل اظهار آمادگی کردند. استقلالیت به بهاترین دستاورد خلق تاجیک به حساب رفته صاحب اختیاری و وحدت سرتاسری در مملکت امکان فراهم آورد تا ساکنان کشور بهر سازندگی و بنیادکاری دست به دست همدیگر نهاده این وطن محبوب را آبادتر و زیباتر و شکوفای و دلارا نموده ایستادند. بعد بیشتر از یک سال تاجیکستان 35 سالگی استقلال دولتی خود را تجلیل می نماید که در دایره آن نقشه چاره‌بینی‌های سازندگی و بنیادکاری و آبادانی مرکز و دهات شهر و ناحیه‌ها ترتیب داده شده مورد تطبیق قرار دارند.
аз ҷумла дар шаҳри ҳисор низ ба ифтихори ин санаи фархонда бунёду азнавсозии 1809 иншоот ба нақша гирифта шуда ба ҳолати 1 июли соли равон 1127 тои он бо маблағи 286.1 миллион сомонӣ сохта ба истифода дода шудааст ки иҷроиши нақша 62.3% ташкил медиҳад. корҳои бунёдӣ дар боқимонда иншооти ҷашнӣ идома дорад. аз ҷумла мунфаршкунии роҳҳои маҳаллӣ дар дигар деҳаҳои шаҳр низ ба нақша гирифта шуда давра ба давра амалӣ гардонида мешаванд. дар ноҳияи нуробод сохтмони 72 синфхонаҳои иловагӣ дар назди 16 муассисаи таълимӣ барои 1420 ҷойи нишаст ҷараён дорад. биноҳои таълимӣ асосан аз ҳисоби ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ бунёд шуда бештари иншоот соли ҷорӣ ба истифода дода мешавад. гузориши Дигули Маҳмуд аз ноҳияи нуробод. дар ноҳияи нуробод сохтмони биноҳои таълимӣ ва синфхонаҳои иловагӣ дар меҳвари сиёсати маорифпарваронаи паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ ҷиҳати фароҳам овардани шароити созгор барои таҳсили хонандагон амалӣ шуда истодааст. ин аст ки дар раванди корҳои созандагӣ дар назди 16 муассисаи таълимӣ барои 1420 хонанда ҷойи нишаст бунёд шуда ҳамзамон синфхонаҳо аз таъмир бароварда шуданд. раванди сохтмони биноҳои таълимӣ ва синфхонаҳои иловагӣ дар ҷамоатҳои дурдасти ҳакимӣ, муҷихарф, меҳробод ва хумдон аз ҳисоби соҳибкорон ва дигар сарчашмаҳо маблағгузорӣ шуда истодааст. зарурати сохтмони биноҳои таълимӣ асосан афзоиши шумораи хонандагон, нарасидани ҷойи нишаст, кабинетҳои фаннӣ, синфхонаҳои компютерӣ ва дигар омилҳо мебошад ки он ба пешрафти таълиму тарбия то андозае таъсир мерасонад. бо мақсади боз ҳам беҳтар шудани шароити таҳсили хонандагон бо анҷоми корҳои сохтмонӣ аз ҳисоби вазорати маориф ва илми ҷумҳурӣ муассисаҳои таълимӣ бо мизу курсӣ таъмин шуда дар ин замина кабинетҳои фаннӣ бо тамоми таъзизот ва ашёи зарурӣ ташкил шуданд то хонандагони болаёқату соҳибистеъдод маҳорату малакаи дониши худро боз ҳам сайқал диҳанд. дар деҳаи шашвалон аз ҳисоби барномаҳои вазорати маориф ва илми ҷумҳурӣ сохтмони бинои дуошона дар арафаи анҷомёбӣ қарор дошта тибқи нақша иншоот дар арафаи соли нави таҳсил ба истифода дода мешавад. дар деҳаи Ёфуч сохтмони бинои нави таълимӣ барои 120 нафар хонанда оғоз гардид то аз ин ҳисоб норасогии ҷойи нишаст дар оянда бартараф шавад. дар рафти корҳои сохтмонӣ инчунин афзоиши шумораи хонандагон барои солҳои пешомад ба назар гирифта шудааст то бадин васила мушкилоти нарасидани ҷойи нишаст ҳалли худро пайдо кунад, зеро қариб дар ҳамаи муассисаҳои таълимии ноҳия зиёдшавии хонандагон ба назар мерасад. ҳамин тариқ ҷиҳати амалӣ шудани нишондодҳои паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳудуди ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи Нуробод рӯз то рӯз корҳои созандагӣ вусъати тоза касб карда ҳама ин ободонӣ ба хотири фароҳам овардани шароити мусоид барои таҳсили хонандагон равона шудааст. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода барои барномаи ахбор аз ноҳияи Нуробод. имрӯзҳо дар ҳама шаҳру ноҳияҳои мамлакат омодасозии муассисаҳои таълимӣ ба соли нави хониш бо маром идома дорад. то ин муддат аллакай қисмати беши дохили биноҳои таълимӣ аз таъмир бароварда шуда дигар амалҳои марбут ба оғози соли нави таҳсил анҷом дода мешавад. ҳама ин тадбирҳо ба он равона мегардад ки хонандагон соли нави таҳсилро дар синфхонаҳои тозаву озода оғоз намоянд. идомаи мавзӯъ дар гузориши навбатӣ.
дар шаҳри кӯлоб ду литсеи касбӣ техникӣ фаъолият мекунанд ки ҳамасола даҳҳо нафар сокинон баъди таҳсил дар онҳо соҳибкасб гардида дар соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ фаъолияташонро идома медиҳанд. литсеи касби техникии сохтмонии шаҳри кӯлоб яке аз калонтарин муассисаҳои касбомӯзӣ дар минтақаи кӯлоб ба шумор рафта, ҳамасола дар он беш аз 500 нафар шаҳрвандон ба касбомӯзӣ фаро гирифта мешаванд. дар ин литсей 10 устохонаи таълимӣ ва 20 синфхонаҳои муҷаҳҳаз бо таҷҳизоти зарурӣ мавҷуданд ва омӯзгорон устоҳои таълимии истеҳсолӣ бо истифода аз онҳо ба донишҷӯён касб меомӯзанд. ҳоло бо истифода аз шароити мавҷуда дар литсей корҳои таъмирӣ бо маром идома доранд. комиссияи қабул бошад аллакай ҳуҷҷатҳои беш аз 200 нафар ҷавононро барои касбомӯзӣ қабул намудааст. ҷавонон метавонанд дар ин муассиса аз рӯи 9 ихтисос таълим гирифта соҳибкасб гарданд. дар муассисаи мо 20 синфхона 10 устохона мавҷуд аст ки дар ин ҷо таъмир рафта истодааст. синфхонаҳо қариб ки аз таъмир тамом карданд, таъмири синфхонаҳоро тамом карданд ва рӯзҳои наздик таъмири қисмати беруниро оғоз мекунем. дар литсеи касбии техникии саноати кишоварзӣ низ таъмири биноҳои муассиса идома доранд. аллакай корҳои таъмирӣ дар дохили синфхона ва устохонаҳои таълимӣ анҷом ёфта қисмати берунии биноро таъмир карда истодаанд. довталабон бошанд аз рӯи 9 ихтисос барои омӯзиши касбҳои ба бозори меҳнат рақобатпазир ҳуҷҷат месупоранд. муассиса дар ҷамоати деҳоти Даҳана ҷойгир буда дар он шаҳрвандон аз ноҳияҳои Балҷувону Муъминобод ва Ховалинг низ ба касбомӯзӣ меоянд. синфхонаҳо бо муосиртарин таҷҳизоту лавозимоти таълимӣ таъмин карда шудаанд. мавриди зикр аст ки давоми солҳои фаъолияти ин муассисаи касбомӯзӣ садҳо нафар шаҳрвандон дар он таҳсил намуда соҳибкасб гардидаанд ва дар пешрафту тараққиёти соҳаҳои саноату кишоварзии мамлакат саҳм мегузоранд. дар муассисаҳои таълимии ноҳияи Бобуҷон Ғафуров омодагӣ ба соли нави таҳсили солҳои 2025-2026 бо маром идома дорад. алҳол дар ҳама муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ корҳои таъмиру тармим дар арафаи анҷомёбӣ қарор дошта, барои дар сатҳи баланд қабул намудани толибилмон тамоми имкониятҳо сафарбар карда шудаанд. имрӯзҳо агар дар муассисаи таъмиру таҷдиди биноҳои таълимӣ ба ҳадди ниҳоӣ расад, дар таълимгоҳи дигар муҷаҳҳазсозии синфхонаву озмоишгоҳҳову толорҳо бо лавозимоти таълиму тарбия идома дорад. рафти омодагӣ ба соли нави хониш дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 16 ва 30 нишон дод ки корҳои таъмиру навсозии воситаҳои таълим аз қабили мизу курсӣ, ҷевонҳо, васлу насби аёнату дигар овизаҳо, рангубори синфхонаву роҳравҳо анҷом дода шуда ба соли хониши нав омода гардидаанд. тавре зикр гардид, дар сифатан анҷом бахшидани корҳои таъмирӣ саҳми мақомоти маҳаллӣ, кумитаи падару модарон ва соҳибкорон назаррас мебошад. масъулини муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 3 ноҳия вобаста ба имконият баҳри хонандагон шароити хуб фароҳам сохта, ҳоло аҳли муассиса синфхонаҳоро таъмири ҷорӣ намуда истоданд, то хонандагон соли нави таҳсилро дар беҳтарини шароит оғоз намоянд. таъмиру таҷдиди иншооти соҳаи маориф ки ҳамасола ба хотири истиқболи сазовори соли нави таҳсил ба беҳдошти шароити таълиму тарбия раҳандозӣ мешавад, дар муассисаҳои таълимӣ рақами 10 ва 47 низ ҳама синфхонаҳо аз рангу бор, мизу курсиҳо аз таъмир бароварда шуда, аёнату овезаҳо ба деворҳо васл гардониданду имрӯзҳо масъулину омӯзгорон ҷиҳати истиқболи сазовори соли нави таҳсил пуркор буда кӯшиш доранд дар шароити хуб муҳассилинро ба дарс фаро гирифта бошанд. ҳамзамон дар ноҳияи Бобуҷон Ғафуров баробари муассисаҳои таълимӣ дар кӯдакистонҳо низ таъмиру навсозӣ идома дошта, имсол бо дастгирии мақомоти маҳаллию соҳибкорону ашхоси саховатманд дар 4 гурӯҳи муассисаи томактабӣ рақами 15 таъмиру навсозӣ раҳандозӣ шуда, то ин дам 2 гурӯҳ аз таъмири хушсифат бароварда шуда, дар 2 гурӯҳи дигар корҳои сохтмонӣ бо маром идома дорад. ёдовар мешавем ки дар кӯдакистон 6 гурӯҳ фаъолият дошта, 134 нафар кӯдаконро ба таълиму тарбия фаро гирифтаанд. дар муассиса хусусан барои 3 моҳи давраи солимгардонӣ шароити хуб фароҳам оварда шуда, айвончаҳои шуғлу бозӣ ва ҳавзҳои шиноварӣ ташкил намуданд ки ин тадбир ба ҳолати рӯҳиву равонӣ ва ҷисмонии кӯдакон мусоидат мекунад.
کارخانه ارد جمعیت سهامی کشاده سوغدیان شهر کلوب که در نزد اگنتی ذخیره‌های مادی دولتی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان فعالیت دارد، از جمله کارخانه‌های کلانترین در منطقه کلوب ولایت ختلان به شمار رفته، اقتدار استحصال آن در یک شبانه روز 90 تن را تشکیل می‌دهد. محصولات استحصال نموده این کارخانه عین حال در شهر و ناحیه‌های منطقه با نرخ‌های دسترس با فروش برآورده می شود. گزارش رحمت علی نظری. یکی از هدف‌های استراتژی حکومت جمهوری تاجیکستان این تأمین امنیت عضوقواری مملکت میباشد که در عملی گشتن این هدف کارخانه‌های استحصال کننده محصولات خوراکواری نیز سهم باسزا دارند. کارخانه ارد سوغدیان شهری کلوب که در نزد اگنتی ذخیره‌های مادی دولتی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان فعالیت دارد، از جمله کارخانه‌های کلانترین در منطقه کلوب ولایت ختلان به شمار رفته، اقتدار استحصال آن در یک شبانه روز 90 تن را تشکیل می‌کند. ارد استحصال نموده این کارخانه صفت خوب داشته به طلبات‌های امروزه استعمال کنندگان جوابگو میباشد و نوع‌های گوناگون ارد استحصال کرده میشوند. همچنین 3 نمود خلطه‌های ارد با وزن‌های 10، 25 و 50 کیلوگرم استحصال کرده میشوند که مزاجان میتوانند با امکانیت و یا خواهششان از آنها خریداری نمایند. ارزش هر یک خلطه اردی در این کارخانه استحصال شده نسبتاً پس بوده از دیگر نقطه‌های سودا فرق دارد. با مقصد تامین اهالی منطقه با ارد خوشصفتی وطنی، کارمندان کارخانه کوشش به خرج می‌دهند که نقطه‌های فروش ارد را بیشتر نمایند. عین حال در نزد کارخانه یک فروشگاه در بازارهای شهر کلوب و 4 جماعت آن، ناحیه‌های فرخار و همدانی، شمس‌الدین شاهین و مؤمن‌آباد، بلجوان و خاولینگ نقطه‌های فروش ارد موجودند که در برابر ارد روغن و برنج، یرمه جو و مرجمک، روغن و شکر و دیگر نمود دانگی‌ها را تامین می‌نمایند که از آنها ساکنان با قناعتمندی خریداری می‌کنند. برای به نقطه‌های سودای شهر و ناحیه‌ها بردن خلطه‌های ارد در کارخانه تکنیک‌های بارکش موجودند که همه روزه موافق طلبات مزاجان به مغازه‌ها بار می‌کشانند. در کارخانه مذکور تامین متخصصان به صفت محصولات نیز تاثیر مثبت رسانید. عین حال 30 نفر کارگران در یک بست به کار جلب گردیدند که با خوراک گرم تامین بوده معاششان را سری وقت می‌گیرند. گندم را از جمهوری قزاقستان طریق راه آهن به کارخانه وارد می‌نمایند. همچنین خواجگیداران و کشاورزان شهر و ناحیه‌های منطقه کلوب نیز می‌توانند محصولات غله‌دانگی خود را به این کارخانه آورده بی ممانعت ارد کنند. کارمندان کارخانه مقصد دارند که در آینده در داخل کارخانه سیخ‌های استحصال محصولات نانی را به راه مانده جای‌های نوی کاری فراهم آورند و خدمت‌رسانی را باز هم بهتر و خوبتر نمایند. رحمت علی نظری، ایرج قربانعلی، اخبار. مقامات прокуратураи генералии ҷумҳурии тоҷикистон соли равон фаъолияти худро дар самти таъмини волояти қонун, амнiyatu осоиштагии давлату миллат, ҳифзи ҳуқуқу манфиатҳои шаҳрвандон, риоя ва иҷрои қонунгузорӣ пурзур намуд. ин нуқта имрӯз дар нишасти матбуотӣ ба доираи васеи хабарнигорон иброз гардид. зимни натиҷагирӣ аз фаъолияти мақомоти прокуратураи генералии тоҷикистон иброз шуд ки дар ин давра аз ҷониби мақомоти прокуратура 4610 санҷиш гузаронида шуда 2977 парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид. ҳамзамон беш аз 45000 нафар ба ҷавобгарии интизомӣ, моддӣ ва маъмурӣ кашида шуда ҳуқуқу манфиатҳои 199379 нафар барқарор карда шуд. бо дахли қонунгузорӣ оид ба замин, прокурори генералии ҷумҳурии тоҷикистон таъкид намуд ки дар ин сам соли равон 754 парвандаи ҷиноятӣ аз ҷумла нисбат ба мансабдорон 156 парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид. ҳамчунин дар ин давра беш аз 5000 нафар ба ҷавобгарии интизомӣ, моддӣ ва маъмурӣ кашида шуданд.
با نظرداشت تمایلی مثبت رشد ساحه‌های اقتصادی ملی، حجم عمومی درآمد بودجه دولتی در نیم ساله یکم سال 2025 از حساب همه سرچشمه‌های درآمد در سطح بیش از 111% اجرا شده با بودجه 27.5 میلیارد سومانی مبلغ وارد گردید. این نقطه امروز ضمن نشست خبری در وزارت مالیه جمهوری تاجیکستان و سودا دایر گردید. با اطلاع مسئولین در این دوره اجرای نقشه درآمد داخلی از جانب کمیته انداز در سطح 113.7% تأمین گردیده با بودجه 12.7 میلیارد سومانی وارد کرده شد. حجم واردات مبلغ‌ها نسبت به نقشه 1.5 میلیارد سومانی زیاد می باشد. اطلاع داده شد در نشست. خراجات بودجه دولتی در نیم ساله یکم سال 2025 در دایره نقشه پیشبینی گردیده و اجراشوی واقعی درآمدهای بودجه عملی کرده شده با ساحه‌های اقتصادی کشور زیاده از 25 میلیارد سومانی روانه گردید. در این دوره جهت مبلغ‌گذاری ساحه‌های اجتماعی دقت مخصوص داده شده از حساب بودجه دولتی با این ساحه ها 11.2 میلیارد سومانی روانه گردید. خراجات ساحه مذکور 44.8% حجم عمومی خراجات بودجه دولتی را تشکیل می نماید، گفته شد در نشست مطبوعاتی. در 6 ماه یکم سال 2025 از جانب کمیته انداز نزد حکومت جمهوری تاجیکستان اجرای نقشه وارداتی اندازها و دیگر پرداخت‌های حتمی با اندازه 113.7% تامین گردید. با جای 11 میلیارد و 187 میلیون سومانی با بودجه دولتی 12 میلیارد و 715.7 میلیون سومانی وارد کرده شد که نسبت با نشاندهنده‌های پیش بینی شده 1 میلیارد و 528 میلیون سومانی زیاد می باشد. اطلاع داده شد در نشست خبری کمیته انداز. در این دوره 14800 حالت حقوق ویرانکنی اندازی آشکار و شخصان دخلدار با جوابگری ماموری کشیده شده با مبلغ عمومی 331 میلیون سومانی جریمه های ماموری تطبیق گردیدند. از این حساب و از حساب جریمه های سالهای قبلی تطبیق شده با بودجه جمهوریوی زیاده از 291 میلیون سومانی مبلغ وارد گردید که نسبت به همین دوره سال 2024 89.4 میلیون سومانی زیاد می باشد. حقوق ویرانکنی های اندازی اساساً با مسئله های به قید مقامات انداز مشغول شدن با فعالیت صاحبکاری، رعایت نکردن مهلت پیشنهاد اعلامیه های اندازی، رعایت نکردن ترتیب استفاده دستگاه های نظارتی خزینوی، کم نشان دادن مبلغ انداز و دیگر قانون ویرانکنی ها وابسته می باشد تاکید شد در همایش خبری. در تاجیکستان در 6 ماه یکم سال 2025 با 58718 نفر شهروندان نفقه تعیین گردیده، نفقه 37217 نفر با سبب‌های گوناگون قطع کرده شد. افزایش شماره نفقه گیران در این نیم ساله 21501 نفر را تشکیل داد. در این خصوص مسئولین اگنتی سقوطی اجتماعی و نفقه نزد حکومت جمهوری تاجیکستان ضمن نشست مطبوعاتی اطلاع دادند. در مورد حجم درآمد بودجه سقوطی اجتماعی و نفقه اطلاع داده شد که آن به اندازه 2 میلیارد و 721.7 میلیون سومانی پیش بینی گردیده است. اجرای آن 103.4% تامین شده نسبت به نقشه پیش بینی شده 93 میلیون سومانی زیاد می باشد. ابراز گردید که مبلغ‌های علاوه‌ای که در زمینه برزیاد اجرا گردیدن نقشه وارد گردیده اند همساله با زیادشوی نفقه روانه کرده می شوند. سال روان بعد زیاد کردن نفقه ها تنها برای یک ماه قریب 47 میلیون سومانی مبلغ علاوه‌ای روانه کرده می شود. گفته شد در نشست خبری اگنتی سقوطی اجتماعی و نفقه نزد حکومت جمهوری تاجیکستان. بینندگان گرامی، برنامه اطلاعاتی اخبار را ادامه می‌دهیم. همسالت 10 август در تاجیکستان همچون روز ورزشگران تجلیل می‌گردد. این سنه به خاطر قدردانی از زحمت ورزشگران، مربیان و سابقه‌داران ساحه روی دست گرفته شده است.
бахшида шудани як рӯзи тақвимӣ ба ин хотир нишонаи ғамхорӣ ва таваҷҷӯҳи ҳукумати кишвар нисбат ба варзишгарон дониста мешаванд. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус таҳия шудааст. нақш ва иштироки ҷавонон дар сиёсат рушди соҳаҳои иҷтимоӣ, иқтисодӣ ва фарҳангӣ назаррас буда, дар баробари ба даст овардани истиқлоли давлатӣ, сиёсати давлатии ҷавонон ҳамчун самти афзалиятноки фаъолияти ҳукумат муқаррар гардид ва ҳоло он тавассути қабули барномаҳои миёнамуҳлати соҳавӣ татбиқ шуда истодааст. дар шаҳри Душанбе бахшида бар рӯзи варзишгарони Тоҷикистон ва рӯзи байналмилалии ҷавонон таҳти унвони варзиш, мактаби ватандӯстӣ ва худшиносии ҷавонон ҳамоиши илмии назариявӣ доир гардид. дар чорабинӣ масъулини соҳа, намояндагони идораҳои дахлдор ва собиқадорони соҳа иштирок ва маъруза намуданд. зикр шуд ки ҷавонон давомдиҳандаи кору фаъолияти насли калонсол, нерӯи созанда ва иқтидори воқеии пешрафти ҷомеа, қишри ояндасозу пешбарандаи давлату миллат ба ҳисоб мераванд. давоми солҳои соҳибистиқлолии мамлакат бо талошу дастгириҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, нақши ҷавонон дар сиёсат, рушди соҳаҳои иҷтимоӣ, иқтисодӣ ва фарҳангӣ бараъло эҳсос мегардад. ҷавонон имрӯз соҳиби саводи баланд, касбу кори гуногун буда, дар пешрафти илму техника, ихтироъкориву навоварӣ саҳми арзанда мегузоранд. онҳо дар озмуну мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ иштирок намуда, парчами давлатиро баланд мебардоранд, ки шоистаи таҳсину офарин аст. рӯзи байналмилалии ҷавонон аз ҷониби Ассамблеяи Генералии Созмони Милали Муттаҳид 17 декабри соли 1999 таъсис ёфта, аз 12 августи соли 2000 ҳамасола дар тамоми ҷаҳон қайд карда мешавад. дар доираи рӯзи варзишгарон дар донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саидмуъмин Раҳимов ҳамоиши илмӣ назариявӣ баргузор шуд. дар тадбири мазкур масъулини донишкада, омӯзгорон ва собиқадорони варзиш иштирок намуданд. дар раванди ҳамоиш таъкид шуд ки дар сиёсати давлат дар даврони соҳибистиқлолии Тоҷикистон масъалаи солимии аҳолӣ ва дар ин замина инкишоф додани тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш яке аз самтҳои муҳим муқаррар гардид. бо роҳбарии пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, соҳаи варзиш ва тарбияи ҷисмонӣ рушду нумӯ карда, дастовардҳои соҳа рӯзафзун гардиданд. ҷои зикр аст ки соли 2015 фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҷоизаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба ғолибон ва барандагони мусобиқаҳои байналмилалии варзишӣ ба имзо расид, ки танҳо дар соли 2023 маблағи ҷоизаи мазкур ба варзишгарони кишвар 568750 сомониро ташкил дод. ба роҳ мондани озмуну ҳавасмандиҳои зиёд солҳои охир амалӣ гаштанд ва ҳамасола аз ҷумла озмунҳои ҳавасмандӣ ба мисли варзишгари беҳтарини сол, мураббии беҳтарини сол, федератсияи варзишии беҳтарини сол ва иншооти варзишии беҳтарини сол ҷамъбаст ва ғолибон бо тӯҳфаҳои арзишманди моливу пулӣ қадршиносӣ мегарданд, ки ин ҳама аз дастгириҳои бевоситаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дониста мешавад. дар донишкада низ ба ин масъала таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардида, масъулин пайваста ҳамоишҳои гуногунро ташкилу роҳандозӣ менамоянд. илова бар ин, донишҷӯён дар чорабиниҳои сатҳи шаҳриву ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ иштирок намуда, сазовори мавқеъҳои ифтихорӣ мегарданд. дар идомаи ҳамоиш ба собиқадорони соҳаи варзиш, омӯзгорони фаъоли донишкада ва донишҷӯёни пешсаф аз тарафи масъулини донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саидмуъмин Раҳимов тӯҳфаҳои хотиравӣ дар вазъияти тантанавӣ тақдим карда шуд. ба муносибати таҷлил аз рӯзи варзишгарони тоҷик дар майдони марказии шаҳри Норак фестивали бозиҳои миллии варзишӣ бо иштироки зиёда аз 100 нафар варзишгарон ва таълимгирандагони муассисаҳои варзишии шаҳр доир гардид, ки иштирокдорон бо пешниҳоди ҳар гуна бозиҳои варзишӣ ба чорабинии имрӯза ҷолибияти хоса зам намуданд. аз ҷумла намоиши бозиҳои варзишӣ, марафонҳо, мусобиқаҳои футбол, гӯштини ҷудо, варзиши сабук ва дигар риштаҳои варзишро баргузор намуданд. иштироки васеъи наврасон ва ҷавонон дар ин чорабинӣ далели возеҳи рӯҳияи баланди ватандӯстӣ ва хоҳиши таҳкими ташаккули тарзи ҳаёти солим арзёбӣ карда мешавад. айни замон дар шаҳри Норак 2 мактаби варзишӣ аз рӯи 13 намуди варзиш кору фаъолият менамояд, ки дар ҳамин 13 намуди варзиш, яъне дар гурӯҳҳое ки ба ҳамин 13 намуди варзиш тақсим шудааст, зиёдаш аз 840 нафар варзишгарон машқи тамрин мегиранд. қайд кардан ба маврид аст, ки варзишгарони мо дар тӯли 7 моҳи соли
ҷорӣ тавонистанд аз мусобиқаҳои сатҳи вилоятӣ ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ зиёда аз 280 медал ба даст оранд. ин шумора нисбат ба соли гузашта зиёда аз 60 медал зиёдтар мебошад ки рушди варзишро дар шаҳри Норак нишон медиҳад. имрӯз ҷавонони шаҳри Норак махсусан варзишгарон бо ҷонибдорӣ аз суханҳои пешвои муаззами миллат тавонистанд дар тӯли 7 моҳи соли ҷорӣ ба ҳамин қадар дастовардҳо ноил гарданд ки ба хазинаи мактабҳои варзишӣ зиёда аз 180 медал ворид созанд. дар ин рӯз аз ҷониби клуби варзишии маҳаллаи энергетик дар баробари дигар муассисаҳои варзишӣ бо як барномаи солимгардонии варзишӣ бо иштироки зиёда аз 120 нафар аъзоёни маҳфил иштирок намуда саҳми арзандаи хешро гузоштанд. варзиш қосиди сулҳу озодӣ аст. дар шаҳри Норак мо ҷавонон пайваста кӯдакону наврасонро ба варзиш даъват менамоем. ҳадафи асосии мо тарбия намудани ҷавонон дар рӯҳияи солимию дӯстию якдигарфаҳмист. дар ин рӯз масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр аз намоиши пешниҳоднамудаи варзишгарон ва дастовардҳои онҳо дидан намуда ҷавононро барои иштирок дар сабқатҳои ҷумҳуриявию байналмилалӣ роҳнамоӣ карданд. ба муносибати рӯзи варзишгарон ки ҳамасола дар мамлакат 10 август таҷлил карда мешавад, дар маркази вилояти Суғд шаҳри Хуҷанд чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. таҷлили ин сана ва қадрдонии ҳамешагии варзишгарон самараи неки сулҳ ва суботи сиёсӣ буда, аз тарафи дигар далел аз таваҷҷӯҳи ҳукумати мамлакат хоса асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба соҳаи варзиш маҳсуб меёбад. дар макони баргузории чорабинӣ кохи рӯдакии дастпарварони мактабҳои варзишии вилоят ғолибони мусобиқаҳои сатҳи вилоятии ҷумҳуриявӣ байналмилалӣ ва собиқадорони соҳаи варзиш ҷамъ омада аз дастоварду комёбиҳо сухан гуфтанд. дар оғози чорабинӣ роҳбарияти вилояти Суғд иброз дошт ки варзиш қосиди сулҳ омили муҳими таҳкими дӯстии халқҳо ва муаррифии кишварҳо инчунин воситаи беҳтарини саломатии инсонҳо ва густариши тарзи ҳаёти солим мебошад. гуфта шуд ки бо таваҷҷӯҳ ба дастгириҳои ҳамешагии пешвои миллат дар шароити кунунӣ ҷиҳати рушди соҳаи варзиш дар вилояти Суғд тамоми шароит ва имконот фароҳам оварда шудааст. аз ҷумла мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят бо дарки аҳамияти ин нукта дар партави дастуру супоришҳои сарвари давлат ба варзиш таваҷҷӯҳи хос зоҳир намуда дар самти таъмини рушди соҳа, фароҳам овардани имкониятҳои арзандаи варзишӣ, дастгирӣ нисбат ба варзишгарон, қадршиносии кормандони соҳа иқдоми имконпазирро амалӣ мекунад. طبق معلومات آماری در ولایت نزدیک 3000 انشاءات ورزشی نوابسته از شکل مالکیتشان به قید گرفته شده است که از این 49 ورزشگاه، 2066 میدانچه ورزشی، 655 تالار ورزشی، 45 حوض شناوری و 175 مجموعه و انشاءات مخصوصی ورزشی فعالیت می‌نمایند. تأکید گردید که در دوام 6 ماه سال روان 1082 نفر ورزشکاران دسته منتخب ولایت در 27 مسابقه بین المللی اشتراک و به خزینه ورزشی ولایت 466 مدال از جمله 144 طلا، 138 نقره و 184 برنجی وارد نمودند. با مناسبت روز ورزشکاران به دستپروراní مکتب‌های ورزشی، غالبان مسابقه‌های سطحی ولایتی، جمهوریوی، بین المللی و سابقه‌داران ساحه ورزش از جانب مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت سوخت سپاسنامه و تحفه‌ها تقدیم کرده شد. برنامه پرشکوه کنسرتی ادامه بخش تنتنه ایدانه به مناسبت روز ورزشکاران بود که از جانب اشتراکچیان خوش پذیرفته شد. новобаста ба мушкилоту монеа ва омилҳои таъсиррасон рушди воқеӣ иқтисодиву иҷтимоии кишвар таъмин гардида, танҳо дар нимсолаи якуми соли 2025 ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ дар сатҳи устувор нигоҳ дошта шуд. таваҷҷӯҳ намоед. дар нимсолаи якуми соли 2025 сарфи назар аз таъсири омилҳои беруна, рушди босуръати иқтисодии мамлакат аз ҳисоби афзоиши ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ, кишоварзӣ, гардиши савдо, боркашонӣ, мусофиркашонӣ таъмин гардидааст.
маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ марҳила ба марҳила афзуд ки ин ҷараён ба ҳар яки мо маълум аст. дар ин давра ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ба 7.8 миллиард сомонӣ ва суръати рушди воқеии он 8.1% ташкил дод. суръати рушди иқтисоди миллӣ дар нимсолаи якуми соли равон асосан аз ҳисоби зиёд гардидани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ 24%, маблағгузорӣ ба сармояи асосӣ 14.6%, хизматрасонии пулакӣ 12.8%, кишоварзӣ 9.7%, боркашонӣ 9.3%, гардиши савдо 9% ва мусофиркашонӣ 5.8% таъмин гардид. пешрафти иқтисодиву иҷтимоии кишвар бар рушди соҳаи саноат ва тақвияти иқтидорҳои нави истеҳсолӣ вобастагии зич дорад. бо назардошти ин ҳукумати ҷумҳурӣ барои мавриди истифода қарор гирифтани иқтидорҳои мавҷуда ва ташкили корхонаҳои наву афзоиши истеҳсолот чораҷӯӣ менамояд. дар нимсолаи якуми соли равон дар соҳаи саноат ҷиҳати ноилшавӣ ба ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонии босуръати кишвар, зиёд кардани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот ва таъмини талаботи бозор бо маҳсулоти рақобатпазири ватанӣ, ба кор андохтани иқтидорҳои нав, истифодаи пурраи иқтидорҳои истеҳсолӣ ва содиротӣ, инчунин таъсиси ҷойҳои нави корӣ як қатор тадбирҳо амалӣ гардиданд. дар ин давра дар кишвар 218 корхонаи нави саноатӣ бо 3429 ҷойи нави корӣ мавриди истифода қарор дода шуданд, ки дар натиҷа ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ 29 миллиарду 617 миллион сомонӣ ва суръати рушди воқеии он 24%-ро ташкил дод. дар самти ҷалби маблағ, сармояи дохиливу хориҷӣ аз ҷониби ҳукумат чораҳои фаврию зарурӣ андешида шуда, барои нигоҳ доштани рушди устувори иқтисодию молиявии мамлакат шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. дар натиҷаи андешидани чораҳои амалӣ дар моҳҳои январ-июни соли 2025 гардиши савдои хориҷӣ 4 миллиарду 731.4 миллион долларро ташкил намуд, ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2024 7.2% ё 316.9 миллион доллар афзоиш ёфтааст. бо вуҷуди таъсири омилҳои берунии иқтисодиёти мамлакат, бо талошҳои муассири ҳукумати мамлакат сол то сол рушд меёбад. афзоиши истеҳсоли маҳсулот имкон медиҳад, ки ҷойҳои нави корӣ афзуда сатҳи зиндагии мардум баланд бардошта шавад. дар рафти назорат ва таҳлили истифодаи самараноки барқ дар шаҳри хуҷанд ва бустон аз ҷониби кормандону мутахассисони раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри хуҷанд вайронкунии қоидаҳои истифодаи барқ ва гармин ошкор шуда, дар 7 моҳи соли равон 118 санади қоидавайронкунӣ тартиб дода шудааст. тафсилоти бештар дар гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Дилшод Юсуфӣ. дар шаҳри хуҷанд бо амалӣ намудани лоиҳаи кам намудани талафоти нерӯ суғд аз соли 2018 инҷониб тартиби нави таъмини аҳолӣ бо барқ бо воситаи низоми билингӣ амалӣ мешавад ва баъди гузаштан ба низоми нав талафоти нерӯ аз 20% то ба 7% паст гардида пардохти ҳаққи истифодаи барқ низ саривақт иҷро мегардад. ба таҳкиди мутахассисони раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд зимни назорат ва санҷиш рафти истифодаи барқ аз ҷониби муштариён дар баъзи маврид аз меъёри зиёд истифода бурдани барқ ба инобат нагирифтани қоидаҳои бехатарӣ иҳота набудани истгоҳи трансформаторӣ мебошад. дар маҳаллии 34-уми шаҳри Хуҷанд бунёди ду бинои истиқоматӣ идома дорад, ки ҳар кадом дар фосилаи 200 метр дуртар аз ҳам ҷойгиранд ва хати ҳавоии барқ, ки барои таъмини аҳолии маҳалла пешбинӣ шуданд, аз наздикии сохтмон ҷойгиранд. ин бинои дигари баландошёнаи истиқоматӣ аз тарафи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди нур бунёд гардида истодааст, ки хати ҳавоии барқ барои аҳолӣ аз наздикии он мегузарад ва дар рафти бунёди бино интиқоли маводи сохтмонӣ, асбобҳои корӣ дар сурати беэҳтиётӣ эҳтимолияти рух додани ҳодисаҳои нохушро дар пай дорад. муайян карда шуд, ки аз тарафи ширкати сохтмонӣ ҳудуди ҳимоявии хатти ҳавои 10 киловолт хат 418 умуман риоя карда нашудааст. дар вақти гузарони корҳои сохтмонӣ ҳудуди ҳимоявии хатти ҳавоӣ бояд 9 метрро ташкил диҳад, аммо дар акси ҳол дар ин ҷо мебинем, ки 2 метр тақрибан ҳудуд ба хатти ҳавоии сохтмон
نزدیک شده ایستاده است. برای برطرفی این کمبودی از طرف شرکت ساختمانی ضرور است که با موافقه شبکه‌های تقسیمات برق در شهر خوجند خط هوایی را به خط کابلی عوض کرده شود. سنجش کارمندان ریاست اگنتی معین نموده است که در محله 27 شهر خوجند گرچند ایستگاه ترانسفورماتوری با اجازه نامه و ترتیب دیگر حجت‌های موجوده مورد استفاده است، ولی در اینجا قاعده‌های بی‌خطری از جمله پنجره‌های احاطوی موجود نبوده و باز دیگر قاعده‌های بی‌خطری ساختار برقی جوابگوی طلبات نمی‌باشد. با دستور ریاست اگنتی جهت برطرف نمودن کمبودی‌های معین شده، کارمندان شبکه‌های برقی شهر خوجند بهر اصلاح کمبودی سریع چاره‌جویی نمودند. چون این حالت‌ها در ایستگاه ترانسفورماتوری، پیوست نادرست ناقل‌ها و دیگر کمبودی‌های جزئی در پیوست خط‌های انتقال برق در شهر بوستان آشکار و مسئولین کارمندان شبکه‌های برقی شهر بوستان برای برطرف نمودن حالت موجوده وابسته شدند. هنگام تحلیل صرف استفاده قوی برقی کارخانه واحد دولتی آب‌تأمین‌کنی و تشناب شهر بوستان معین کرده شد که در سال 2023 زیاده از 102,424 کیلووات ساعت زیاده نویسی آشکار کرده شد. از طرف کارمندان اگنتی نسبت شخصانی و خانوادگی رخ داده چاره‌های مأموری اندیشیده شد. در شهر بوستان بهر اجرای دستور و سپارش‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان استفاده ثمرناک برق، پرداخت سریع استفاده نیرو و کم کردن تلفات، لایحه جی گذاشتن به نظام نوی بیلینگی کارها ادامه دارد. حالا در 3 زیرایستگاه تقسیمات برق نو کردن و نصب تجهیزات سنجش حالت کاری از جانب متخصصان به راه مانده شده است. در زیرایستگاه برقی یمگون عین حال قرار داریم که در اینجا در اساسی لایحه جی 32 عدد حسابکنک‌های برقی در زیرایستگاه برقی گلاب 35 کیلووات باشد، 37 عدد حسابکنک‌های برقی زیرایستگاه برقی آفتابرویت همچنین 28 عدد حسابکنک‌های برقی و حسابکنک‌های برقی بیلینگی وضع کرده شد. با تاکید مسئولین با وارد شدن تغییر الهه‌ها به کدکس جنایتی جمهوری تاجیکستان باید به استفاده برق و تامین جزا در صورت رعایت نکردن قاعده‌ها بردن کارهای ترغیباتی و فهماندهی در شهر خوجند و بوستان مشتریان، کارخانه و تشکیلات و اهالی ماهیت استفاده ثمرناک نیروی برق را درک نموده جهت پرداخت سریع و رعایت قاعده‌ها مسئولیت خویش را اجرا می‌نمایند. یکی از وظیفه‌های مهم فهماندن ماهیت و منفعت استفاده صرفه‌کارانه و مقصدناک استفاده نیروی برق بوده. با همه شهروندان محله‌های شهر خوجند از جانب کارمندان ریاست اگنتی نظارت دولتی انرژتیکی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در شهر خوجند واقعا گذرانده شد. تا این دوره سال روان از جانب کارمندان و متخصصان ریاست اگنتی نظارت دولتی انرژتیکی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در شهر خوجند در شهرهای بوستان و خوجند نسبت حقوق ویران کنندگان و رعایت نکردن قاعده‌های استفاده برق و گرمی در مجموع 347 پروتکل حقوق ویرانکنی مأموری و مبلغ 147,000 سومانی و 118 سند ترتیب دادند که مبلغ آن 650,000 سومانی را در بر می‌گیرد. در شهر باختر با ابتکار کمیته اجرایی حزب خلق دموکراتی تاجیکستان همایشی علمی تحت عنوان ذهن صنعی و نقش آن در زمان معاصر برگزار کرده شد. شرح بیشتر در گزارش همکاران ما. با تشکل جامعه اطلاعاتی جهانبینی اهل جامعه توسعه یافت و دسترسی به مخزن‌های علمی آسان گشته امکانیت‌های فراوان جهت دانش آموزی فراهم ساخته شد. در همین زمینه با استفاده از تکنولوژی کارکرد اطلاعات تولیدات آن و پهن نمودن آن در جامعه به راه مانده شده اندیشه و نظریه‌های علمی سال تا سال تکمیل یافتند. این است که در چند صد ساله اخیر رشد علم با تشکلی تکنولوژی زمینه فراهم آورده است. همزمان تکنولوژی برای سرعت بخشیدن به رشد آن و پهن نمودن آن مساعدت می‌نماید. با تشبث کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در شهر باختر همایش علمی تحت عنوان ذهن صنعی و نقش آن در زمان معاصر دایر کرده شد. نخست ضمن برآمد خود اشتراکداران ابراز داشتند که تکنولوژی ذهن صنعی امروز از دایره یک نوآوری بیرون رفته با عنصر مرکزی رشد تغییرات بشریت تبدیل یافته است. از ساحه تندرستی تا تحصیلات و از اقتصادیات تا سیاست ذهن صنعی در حال بازسازی جهان است.
дар чунин шароити мураккаб иқдоми таърихии ҷумҳурии тоҷикистон барои пешниҳоди қадномаи махсуси созмони милали муттаҳид оид ба зеҳни сунъӣ ки 25 июли соли 2025 бо тарафдории ҳамаи кишварҳои аъзои созмони милали муттаҳид якдилона қабул гардид ки на танҳо қадами сиёсиву башардӯстона балки бозгӯкунандаи диди дурбинонаи роҳбарияти кишвар ва мақомоти тоҷикистон дар сатҳи ҷаҳонӣ мебошад. таъкид карда шуд ки имрӯзҳо бо шаклҳои гуногун қариб тамоми дастгоҳҳои техникӣ ва таҷҳизоти ҳаёти ҳаррӯзаи инсон бо технологияҳои зеҳни сунъӣ муҷаҳҳаз мебошанд. ин ҳолат зарурати таъмини танзими ҳуқуқи дахлдор ва таҳияи меъёрҳои нави ҳуқуқиро тақозо мекунад. дар фарҷом гуфта шуд ки маҳз чунин раванд шароит фароҳам овард то инсонҳо тавассути технология ба илму афкори донишмандони асрҳои пеш дастрасӣ пайдо намуда ҳамзамон дар заминаи таҳлилу баррасӣ онҳоро такмил ва коркард намоянд. бо таъмин гардидани инфраструктур дар тамоми самтҳо вориди сайёҳони хориҷӣ ба кишвар афзуда аст. хусусан маконҳои табиӣ барои ҷаҳонгардон бештар писанд меояд. ин аст ки мувофиқи нишондодҳо дар нимсолаи аввали соли равон ташлифи меҳмонон ва сайёҳони хориҷӣ ба вилояти Бадахшон бештар гардидааст. гузориши Моҳираи Тоҳир дар ин хусус. ноҳияи мурғоб ки аз байнашон яке аз баландтарин роҳҳои автомобилгарди ҷаҳон мегузарад таваҷҷӯҳи сайёҳони зиёдро ба ин минтақа ҷалб менамояд. бештар аз онҳо сайёҳони экологӣ буда бо автомобилҳо, мотосиклҳо ва велосипедҳо ба тамошои ин минтақаи баландкӯҳ мебиёянд. мавҷудияти ду меҳмонхонаи барҳавоии хусусӣ ва зиёда аз 10 хонаҳои меҳмондорӣ имконият медиҳад ки теъдоди зиёди сайёҳон бо хизматрасонӣ фаро гирифта шаванд. як қисми онҳо дар худи ноҳияи мурғоб роҳбаладонро киро намуда ҳаракаташонро идома медиҳанд. ин гурӯҳи велосипедронон аз давлати Олмон ва Голландия ба Тоҷикистон омада аз сафарашон хушнуд ҳастанд. арз медорад як нафаре аз онҳо ки худро бо номи Питер муаррифӣ намуд. дар муддати чанд рӯз аз кишварҳои Осиёи марказӣ ва Тоҷикистон дидан намудем. дар маркази Тоҷикистон шаҳри Душанбе будем. бисёр ба мо маъқул шуд. шаҳр зебо ва сабз мебошад. мардуми Тоҷикистон бошанд басе бо фарҳанг ва меҳмоннавоз ҳастанд. дар ҳама ҷо моро хуш пазируфтанд. умуман ноҳияи мурғоб минтақаест ки барои ҷаҳонгардон аз ҷиҳати баландӣ аз сатҳи бар ва урфу одати сокинони он басе писанд аст. сайёҳон имконият доранд ки дар давоми сафар бо тарзи хоҷагидорӣ ва ҳаёти ҳаррӯзаи сокинони Помири Шарқӣ шинос гарданд. Моҳираи Тоҳир, Муборакшоҳи Рустам, ноҳияи мурғоб, ахбор. бинандагони гиромӣ барномаи иттилоотии ахбор дар ҳамин ҷо ба поён мерасад. саломат бошед.